Ҳама ба салом, подписчикои азизи Таҷик Шоу, ҳам Ютуб, ҳам Инстаграм. Ҳаматон назми дурустми шумо, подписчикои азиз. Мана имрӯз бо як чиз нишон медода, ки мо шумо Это навигарӣ ин. Навигарӣ. Ин достижение ҳам мо, лекин бисёртар достижение шумо. Достижение мо бо дастгирии шумо гӯем. Тӯритар мешавад. Тӯритар мешавад. Шумо мана ҳамихе поддержка кирдтон, ҳамиқе дастгирӣ кирдтон, подписаться кирдтон, Ютуби Таҷик Шоу тамошо кирдтон, киноҳоя, роликҳоя, ва мо ба имрӯз, тадам, ин кнопка омад. Кнопка, серебряный кнопка. Серебряный. Серебряный кнопка омад. Амин Америками. Дагадам, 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 дагадам. Мекушоем. Ҳоли ин губка. Дида шудосми? Кунем. Мана кушодем. Губкаям ту гирем, агар документаш. Документаш. Гирем агар. Тадам, мана. Серебряный кнопка гирасан. Ух ты. Мана инҷо қоғозаш, мана следующий, мана золотого ҳаракат кун то гуфтааст. Ин гап шумо меам дахлиша. Подписчикои азиз, ҳаматон ба раҳмат. Ин ҳамаш пушти дастгирии шумо. Ҳамин қадар мана Ютуби мо 100 000 зиёд подписчик шуд. Раҳматои калон. Пушти ҳамин мана мо аним хел серебряный кнопка гирифтем. Таҷик Шоу гуфта нависта мондагӣ. Кун ҳама мо, ҳама каса золотой кнопка ба ҳаракат мекунем. Мо айнан проектҳои нағз, проектҳои зӯр мекунем ва подписаться, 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 подписаться кара, секин золотой кнопкаам мегирем ҳама мо.